сарҳадҳо ба мисли пештара кушода шудагӣ ҳастанд, шумо ҳуҷҷатотона дуруст кунед. Чанд нафаре ки ҳамин видеоро тамошо кардестай, ман ваени кафедра тамом кардам. қонуни нав омад. яъне ки патент, регистратсия ҳамора сурат мегирем. хушрӯ мо аз ширкати шифофармо ба шумо якчанд доруҳои табобатиро тавсия медиҳем. Эпимедиум ная паста барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати шифофармо бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизи видеоро то охирша тамошо кунед ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Як хабари хуш баҳри ҳама нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. Бисёри нафарҳо оиди продлит кардани патент саволҳо пешниҳод мекарданд ва хушбахтона имрӯз сарҳадҳо ба мисли пештара кушода шудагӣ ҳастанд. чихеле ки вақтҳои пеш муҳоҷирони тоҷик границаи Қазоқистон мегузаштанд барои документотона аз сари нав ба қайд гирифтан, айни ҳол иҷозат ҳаст метавонед ки истифода баред аз сарҳади Қазоқистон барои дуруст кардани ҳуҷҷатҳои худтон. акнун шумо метавонед ки Тоҷикистон наомада ё ки мисол ягон давлати дигар нарафта бо тариқи ҳавопаймо аз ҳамон Федератсияи Россия танҳо границаи Қазоқистона бигзаред, ҳуҷҷатотон дуруст шавад. ва мегзарем акнун ба қисми хондани комментарияҳо. тамошобинони азиз, як чизи дигарам дар ҳаминҷа қайд карда мегзарем. як бори дигар аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки як дастгирӣ дигар кунед. чанд нафаре ки ҳамин видеоро тамошо кардестай, агар як донаи билет бигирен кифоя, аз шумо миннатдор мешам. дар канали ма конкурс рафтесай ва нархи билет ай конкурси ма 200 рубла дар бар мегира. касое ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд, ин ҳами картаи Сбербанк да сумтона партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша ва ногуфта намона. касое ки ба 500 рубл билет харанд, агар 3 дона билетшон метиҳем. чектона метавонед ки дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp хати номтон роӣ кунед. 51 дона приз дора конкурси мо, 50 дона конвертҳои пулӣ ва 1 дона телефони 3000 сомона. Каримов Фирдавс нависондай: ака зинда бошӣ, мо фахр мекунем, чунин ҷавон писари тоҷик чунин дар хизмати халқ ҳастанд. ҳазор раҳмати калом барои сухани беҳтаринат, бародари азиз, ва кӯшиш мекунем ки доимо дар хизмати халқ бошем. шукри худованд ки тақрибан 4 сол мешавад ма дар YouTube дар ҳамин канал барномаҳо пешкаши мардум мегардонам ва каме ҳам боша манфиати ма мераса ба мардум. Хуросон нависондай: салом алейкум ака, мо метавонем фаҳмем дар кадом шаҳрҳои Россия патент админит шидай? Админит шидагӣ нест, бародарони азиз. танҳо Думаи давлатии Федератсияи Россия ҳамин пешниҳода кард ва ма дина гуфтам ки информатсияи аниқ дар ин мавзӯъ оли дастрас кардагӣ нестам. Назаров нависондай: салом алейкум ака, ҳамин саволи мада ҷавоб надодӣ. ма ваени кафедра тамом кардам. қонуни нав омад. 1 сол хизмат бояд кард. ман яка писарам, метавонам ваени билет ма. агар ки дар вақти т ваени кафедра хонданда рутбаи ҳарбӣ додагӣ бошанд, ҳозир т хизмат намекунӣ 1 сол. ва агар ки рутбаи ҳарбӣ додагӣ набошанд, 1 сол хизмат мекунӣ ва баъд соҳиби ваени билет мешавӣ. Наврӯзов Муҳаммад нависондай: ака, оиди амнистия ягон хабар нест? Не, бародари азиз, ягон хабар нест мутаассифона. ЗТ нависондай: салом алейкум акаи Сормон, ма ба документҳои Тула дар Подмосковӣ кор мекунам. Биқапан агар депортатсия мекунанд, илтимос ҷавоб те ака. агар ки дар болои кор дастгир кунанд, бале бародари азиз, метавонанд ки депортатсия кунанд. Сардор нависондай: салом алейкум акаи Сормон, савол дорам. мешавад ки дар Россия мо ҳуҷҷатҳомона қатъимон нагардонему суратша дар телефон дошта бошем? Тамом. агар милитсия қапа чӣ мега? бале бародари азиз, мешавад бо тариқи телефон ҳуҷҷатҳои худтона гардондан. яъне ки патент, регистратсия ҳамора сурат мегирем. хушрӯ дар ҳолате ки тафтиш карданӣ бошанд, аз рӯи телефон ҳам метавонем ки нишон диҳем. не ки аз ҳама хубаш ҳамун дар бартон бигардонем, боз беҳтарин мешавад. Бобоев нависондай: кам дурӯғ бугӯ. раст ки барномаҳои ма дурӯғ боша, раст ки суханҳои ма дурӯғ боша, хоҳиш мекунам видеоҳои маро тамошо накунед, на худтона асабӣ кунед ба тамошо кардан ва на маро асабӣ кунед. илтимос мекунам, касое ки маъқул нест, тамошо накунед просто. тамом.
раҳимзода нависондай: ака ман праваи тоҷикиро 10 рӯз пеш гирифтам, Россия омадам. Чанд сомон мешава ки праваи русӣ продлит кунам ва дар чанд вақт метавонам бигирамша ва чӣ ҳуҷҷат дар корай? Правара продлит намекунам, бародари азиз. Барои гирифтани ҳуҷҷати ронандагии Федератсияи Россия қонунӣ агар бигирем, шумо мерен мехонен мактаби ронандагиро дар тӯли 30 ёки 40 рӯз баъдан дастрас мекунен. Нидавна қариб 1 моҳ пеш буд мо ба як бародари худмона ҳуҷҷати ронандагии русӣ торӣ кардем. Дар Федератсияи Россия як шаҳр равон кардем. Дар ҳамуҷа як мактабда хондак 30 рӯз ва 33 рӯзаш буд ба фикрам ки экзаминошон сар шиданд. Дар умум бигирем 40 рӯзда ҳуҷҷати ронандагии русиша дастрас кардак. Вале боз ҳаст баъзе нафарое ки меган права тайёр мекунем ё ки меган биё ҳуҷҷатота бисвор мо тезтар ба ту гирифта метиҳем, ё ҳамаш дурӯған, ҳамаш фребанд. Ба ихе фребот дода нашен, чунки агар дастгир кунанд ба праваи российскии фалшивӣ метавонанд ки аз 6 моҳ то 2 сола аз озодӣ маҳрум кунанд. И уголовни кодексда дохил мешавад, яъне ки ҷиноят содир мекунем дар ин ҳолат шумо. Як каси дига нависонда: ба худо хизмати зур мекунӣ бародар юрист тиҷаи саломат бошӣ, барои хабарҳои хубат. Ҳазор раҳмати калон бародар, худованд ҳар яки мо шуморо ҳифз кунад. Мансур нависонда: акаи Сорбон дуюм курс ҳастам, дар коллеҷи тиббӣ мехонам, маро ба хизмат мебаранд ё ин ки не? Қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ овардагӣ астае ки касое ки коллеҷ мехонанд дар синни 21 солагӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шаванд. Ба чӣ хотири хеле гуфтагиам? Ба хотире ки ҳамун нафарое ки коллеҷ мехонанд аз синфи нӯҳумӣ бисёриш меброянд, яъне аз 16 солагӣ бигем аз мактаб меброянд, коллеҷ меспоранд то 21 солагиро коллеҷа хатм мекунанд ва аз 21 солагӣ ба хизмат даъватшон мекунанд. Далер Шарипов нависонда: рафтани Англияда чанд сомонӣ месупорида бошӣ ака? Пешакӣ раҳмат. Ман намедонам бародари азиз чанд сомон расход мешава, вале танҳо як каса тавсия метиҳам ки анкеташа пур мекунад. И одам ба Англия роӣ намекунад. Танҳо касое ки анкета пур кардана намефаҳманд, анкетаҳои ҳамвора пур мекунад. Тамом. Барои пур кардани анкета дар ин WhatsApp муроҷиат кунен, ба шумо кӯмак мекунад. Раҷабов нависондай: ака амирӯз як новсира дидам, меган 120 000 тоҷика авф кардиян, ростай? И хабара ман нав аз худат фаҳмидам бародари азиз, ҳозира шуда ягон хел авф нест бародар. Сиёвуш Ҳалимов нависондай: салом алейкум, ман як савол доштам. Мара документам патентам сӯхтагиай. Ман Тоҷикистон бирам обратно омадан метавонам ё ки не? Агар то омадан та дар ягон рейд тафтишат накунанд, дастгират накунанд, бале бародари азиз метавонӣ. Як каси дига нависондай: салом алейкум, акаи Сорбон зиндаву сарбаланд бошед. Оилавӣ қабул мекунанд ака барои кор дар Англия нависондай. Ва ҳамиҷада боз бисёри нафаро савол метиҳанд ки ҳатмияй забони англисиро донистан. И ҳатмӣ нестай, чунки 90% шаҳрвандои хориҷие ки кор ба Англия мераванд, во забони англисиро намедонанд. Қурбон нависондай: акаҷон аблава кай сар мешавад? Меган августда. Ҳозирашда танҳо номнависӣ ва ба қайдгирӣ рафтесай. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тира моҳда сар мешавад. Зафар нависондай: салом акаи Сорбон, ман Россия гости омадагӣ. Метавонам патент када ё не? Ҷавобша интизорум. Не бародари азиз, ту ҳуқуқ надорӣ ки ба мигратсиони картаи гости патент кунӣ ва ба ту патент ҳам наметиҳанд. 3 моҳ ҳақ дорӣ ки дар Федератсияи Россия қарор бигирӣ. Тамом. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунам то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.